Занаке ки мега шуш тюрьма мешава, як одам нақл кард, и кор шидаги даври Союзда. Мега, як одам у вақт да ёд аст, завскладо будан, пулдоро, ин облторгсоюзда, облбазода кор мекардан. Мега, ва ресторан мекуна, меқапанаш, меқапанаш. Хай, мега, ҳами хонаша меравам, мебинам, ки ҳам хонаву фасон, ҳама беэтажаву ҳами хонаҳои ҳами давраи Союз, ҳам хушрӯ. 20 сол срок мегира, 20 сол срок мегира. Меоранаш ҳам сари суда. Чӣ мекунанд? Суд мебарорашон. Хаяки мега, фалони фалони, падару модараш таслият арз мекунем, бачатона ин прокурор 20 сол пресидеса. Хай, на, мо 20 соле ба хотире ки хай зан дора, гудак дора, 2 сол, 3 сол ша чӣ мекунем, 18 сол тюрьма мешава. Хай, худо сабр томта. Мега ки занак мехеза, мега: «Рафиқ судья», занаш мега, «як хоҳиш дорам». Мега: «Чи?» «Ҳами шӯи мара бигӯ, ки мара сар бита, ки ман 18 сол наместам, ман 18 сол наместам, ман тоқатша надорам. Има ин мебироя, ман пир мешам, ҳаётам месӯза. Ма бугӯш, мара сар бита». Баъд мега, суд сини гуфта, янга гуфта, сарат бита, ту боварӣ дорӣ, бо тура як каси дига бигира, шу кунӣ? Гуфта, уже шума ёфтум, инами мардакайку да барам, инами чизмай, инами гиримай. Мега, ай даҳани шуд бишнавум, ки шуд се талоқ. То медонӣ, то агар занака шуш талоқ накуна, 90 сол бишавад, зан гирифтана, шу када наметуна. Медонӣ, то талоқ накуна, имрӯз 4 рӯз наёд, 4 сол наёд, занак шу мекуна бе талоқ. Ҳар каси зан мегира, як зани дигӣ мегира, як духтара ба фалонина пешгор мешавӣ. Шуморо гуфтесам, бирен, аввал биген, ки ҳамун занак сар додагия, бирен шуша биёвед, шоҳидша биёвед. Худои накарда, сар додагӣ набоша ку, никоҳ кунӣ бутира, зиндагӣ зино меша, ҳаром мешава. Фаҳмидесед? Ҳози одамо намебинанд, намепурсанд. Баъд мега, раис суд гуфт, ки ту мутмаинӣ? Гуфт: «Ҳо». «Ҳамина мегирӣ?» Гуфт: «Ҳо». Мега, ҳам хесини зан мардак нигоҳ кард, гуфт, ки 18 сол додам, медонӣ, занат мега, 18 сол баъд ман тоқат намекунам. Мардак бошӣ, ҳамира се талоқа сари суд ҷавоб буд мету. Бира хонаву дарта биги, дар падари тари занак наалат, ки худои тари занака бизана. 20 сол туда кашидай, туда дуздӣ кадай, тура овардай, хӯрондай, ки ту фарбешаю, ту чӣ шай, маст шай. Имрӯз мардак ба ин рӯз зад, ту ира чӣ кардӣ? Гуфтай, мардак боши, се талоқ шика ҳами сари суд. Мега, мардак хез гуфт.